барвақт шудодан ҳунар надоштам. Ман авқоту хеле кори кухниро умуман бигем тасаввуротам надошту мешавад. Наметонистам. Ягон чи ҳар рӯз мада проблема буд. Зимистон буд, сирм кардагиям, почам лич, хеста буромадагиям. Чӣ кор кунам намедонам. Немешавад. Хонамо рафтам. отавочаи худам қабулам накард. Абрад набура гуфтан. Ман хона чӣ хел бурам ки мара пойлич сирм кардаян. Одам гуфтам ки ман дар чӣ раҳе мебарам, чӣ хеле истифода мебарам. Бараво ҷом кунан охир. Айра мара мошин бор кардагия. Ҳамуша уже мошин бор кард бурдагма. ҳар ҳолатша дидам, ҳамаи кора дидам. ҳаст мардаке ки бе ҳеҷ мебарора пулут метия. Неки ҳаст мардакое ки чӣ корое намекунанд. чанд каса издивоҷ сад мекунанд. ҳар ҷое ра ки мешам дилам дар сад гап мерава. Фикр карда худам ба худам гап зада мерам ки ҳози мерам мебаранд ё ягон милисаевай мара қапи хона мебаранд, адел мебаранд. то хона мерам гиҷо ман муроҷиат мекунам. Ман мерам муроҷиат мекунам. чӣ мегӯ? мегӯ мара бурдан, ҳамхелӣ кадан, ғам додан. худам бо дабало мемонам. бо уҷадам худма гунаҳгор мекунанд. барое ки гуноҳи худма. иҷо рафтӣ, чӣ ба рафтӣ? бо чӣ мегӯм дар ҳолатшам? ҷошам фикр мекунам. ягон чина гуфтам. уҷадам бо пишти мара намегиранд. ҳамуҷадам пишти мардакора мегиранд. бо девонаам ки боша мара зан карда бигира ман розиям. ман ҳамура нигоҳ мекунам. ба хотири чӣ ки ман азоб кашидам. дар ёшим уже зиндагӣ дар сарам зада. як кас дилма меёва гап мезана. мега биё ман қати ту гап ина фигурат сура ёши ҳичи намекуна. ман мегирам та. бо ман дурӯғ намегӯм. мегӯм ки инам хеле гузаштагия мара хай сир кардагиянд. ҳамаша мефаҳмонам. майли меган тай мардакор хай дуруст намем қаша фаҳмидам ки ягон кас рост намегуфтай. ҳам барои вақти хучон қа истифодат мебаранд. тамом. мо дар ин ягон марказе ҳастай ки ҳама бевазанои набирававо муроҷиат кунад. ина ман кӯдак надорам. ишки ман 3 дорам, 4 дорам. дар ҷо кор кунам. мора ҷо кун. ҳам хел ҳастай. дар мо нестай. барои ки ман чанд бор дар ин бора рафтагиям, фаҳмидагиям ки чанд ҷоҳо бисёр пурсидагиям. нестай. чандо бор суроғ кардагиям. ай рекламаҳо гирифтагиям. баъде ки нам ҷое мерам зуру меоя ҳолатое меша ки худма мегӯм уже худма бад мебинам. худам худма намехоҳам дига дидан. урусӣ медонӣ? аттестат дорӣ? диплом дорӣ? омаи чизора медоштам. аввалш ки ман якум иқа барвақт шу намекардам. медоштам аз як ҷо кор медиромадам. ин ами сабаб қати ман кор карда наметонам. ҳама ҷоли урусия тоҷикӣ ҳеҷ ҷода кор намеомада. мардакора ҷарима накунанд. мо ай мардако миннатдорем ки мо ба ҳамун зиндагимон мерава. ва ёра ҷарима кунанд. бевазанҳо чӣ кор мекунанд? ҷои кори муайян кунанд. эълон кунанд ки бевазанҳоро кор қабул мекунанд. ҳама бевазанҳо мерава кор қабул мекунанд. мегира ҳама миннатдор мешава. нағз мешава. мо ҳам баъд ана он вақт ҷарима кунанд. 100% розием. ин кор беҷарима ҳам худаш тамом меша. мераи духтари кӣ меган мепурсанад. оту кор та бигӣ духтари кӣ будан. модани хеле тоҷикистон мо кор биёванд бе қарору бе қонун. ҳамин корро худаш бас мешава. ҳама банд мешава. бисёри одамое ҳастанд намехоҳанд. рӯпарӯ задан даже намехоҳанд ки қати ҳамин одаммо рӯпарӯ назанем. оворам фаҳмидан дар кор. барои ки намедонанд ма дар чӣ ҳолом. хучон дар дига зиндагиянд. мо дар дига хе зиндагӣ. намедонанд ҳар чӣ меган хай ворам мефаҳмама. ҳамин 18 солагим жема ами гаштан. ай ҳама чӣ безор шидам. ҳамин хонагиёмон ки мара ки суроғ кунанд ё биё буган. ман мерам ай хона намебурам. уже безор шидагим инама худам. ҳамин мара ки лиш би айдар дурун кунанд соҳибим кунанд. касе боша фарқ надорад. ман ами раҳ бигардам.